салом тамошобинони сомонаи оила тиҷей. Имрӯз мо кормандони ҳамин сомона дар меҳмонии кинорежиссёр ва киноматографи хеле ҳам боистеъдоди тоҷик Диловар Сафаров қарор дорем. Ташаккур. Вақте ки инқадар таъриф мекардид, ман фикр мекардам ки киро гуфта истода бошам. Зеро устод мегуфт ҳар куҷо таъриф мешунавӣ, худро дур бисоз. ба ин хотир ба кулли мардуме ки тамошо доранд ва мухлисоне ки хоҳиш карданд ки бояд як суҳбати кӯтоҳе гузаронем, ассалому алайкум мегӯем. Чун ассалому алайкум ки гуфтем, саломатӣ хоҳон ҳастем ба шумо ва ба тамоми тамошобиноне ки моро тамошо доранд. як одамро наҷот деҳ, гӯё дуньёро наҷот додӣ. ва як одамро бикуш, бифаҳм. барои ҳамин гӯед ки мардакҷон, биё аз ташхис гузар. охир ҷавонон, шумо барои касе лозим набошед, шумо барои мо лозимед. Ташаккури зиёд акай Диловар. Ва саволи нахустин чунин аст ки бештари ҳаводорони Диловар ҳамеша суол медиҳанд ки Диловар Сафаров худ кист, зодаи куҷост ва дар куҷо зиндагонӣ мекунад? ростӣ бештар ман дӯст медоштам ки сараввал худамро тоҷик бигирам. ва аслан ман худ зодаи Кӯҳистон, яъне ки зодаи Мастчоҳ ҳастам ва тӯли чанд сол аст ки кору фаъолиятам дар шаҳри Хуҷанд аст. ҳар видеопаҳнҳое ки шумо паҳн мекунед, яъне аз дарди мардум қисса мекунанд ва нависандаи ин ҳама паҳнномаҳои Диловар кӣ бошад? медонед, вақте ки атрофи чизе гап мезадем, баъдан нафаро мегуфтанд ки аз фалонӣ нест, аз ин нест. яъне тарбия, гумон мекунам ҳар сухани тарбия аз ҷониби беҳтарин муаллимамон, яъне навишта шудааст, ё шояд мега аз ҷониби Парвардигор пешниҳод шудааст. сухан ин ҳамчун як мавод аст ё ҳамчун як продукт аст ки кадом ошпаз ё кадом повар пухта метавонад. мисоли оддӣ дар худи як шаҳр на кам аз 10-20 ошхонаҳо ҳаст, аммо маҳз барои ошхӯрӣ, оши паловхӯрӣ фалон ҷош мерам. шояд сабаб ин бошад ки истеъдода аслан худо медиҳад ва мебинад ки ба кадом роҳ истифодааш мебарем. ман бовар дорам ки даҳҳо не ҳатто садҳо нафароне ҳастанд ки аз мо суханвари хубтар ҳастанду ва садои хуб доранд. аммо шояд сабаб ин бошад ки мо роҳи тарбияро гирифтем ки дар дили мардум зуд ҷой шуд. аммо ин як истеъдод аст ки чӣ гуна ба мардум расондан. шояд ҳамин чиз бошад, чунки аксарият саволҳо ман душвор ҷавоб доданам, чун илми кофия надорам ки аниқ ва бо далел қонеъ кунем мардумро. Диловар Сафаровро бо блогер гӯем, хато намекунем? аксарият мардум ҳозир ҳамчун блогер мешиносад, чун филмҳое ки мекунем, филмҳои кӯтоҳе ки ҳаст, дар он ҷо аксарият нестем. яъне ки симои мо нест, ё баъзан агар шавад, ё сухани мо аст, ё баъзан шавад агар он чизе ки бо тахаллусе ки ди филм моро мешиносад, ё ди филм мебарояд. мардум ки ҳамчун блогер мешиносад, аслан мо як вай дорем, ба як ҷавон 40 ҳунар кам аст. бале, ва Диловар баъди паҳн гаштани видеоҳои шумо дар комментарияҳо дар зери ана ҳамон видеороликҳо бештар ҷавондухтарон, ҷавонзанҳо ба шумо комментария мегузоранд ва аз шуморо таърифу тавсиф мекунанд, ба ишқашон, ба муҳаббаташон нисбати шумо изҳор мекунанд. ва мехостам донам ки оё Диловар оиладор аст ё ин ки ошиқи ягон ҷавондухтар бошад? аслан ин саволи шумо барои ягон ҳофизо буду, чун
ман бештар дар зиндагӣ маълумот доданро, яъне интервю мегӯед ба забони журналистӣ, рӯзноманигорӣ дӯст намедорам. аммо гуфта метавонам ки бале оиладур ҳастам. фарзанд ҳар чӣ ки оилаи солим аст, ҳамон чиз дар мо ҳаст. яке падар дорам, модар дорам, фарзанд дорам, ҳамсар дорам, ҳамаш ҳаст. беҳтарин бошад ки хушбахт бошед, хушбахти оилавии худро дошта бошед. Ва як нафар мухлиси сомонаи оила қоил шуд ки баъди гӯш кардан ва тамошо кардани видеороликҳои Диловар Сафаров ман ба худ омадам ба қавле ва ҳар субҳ ба як нафар ҳамсояамон ки хеле ҳам нодор, камбизоат аст, бурда дастиёрӣ дароз мекунам, ба ӯ кӯмаки молӣ мекунам. Ва оё аз шунидани, яъне аз доштани чунин мухлисон Диловар хурсанд мешудагист? рӯзе нест ки мо мактубҳо нагирем ки яке мегӯяд ки ташаккур ки аз паси сухани шумо ё ки аз паси шумо ман даст ба худкушӣ назадам, ё ҳаст ки мо ҳамин кор накардем. бениҳоят зиёд аст. аммо организми одамизод ё одамизодро ба каҷӣ бурдан бениҳоят осон аст. доим устод мегуфт ки аз ана ҳамин чиз бетарс. вақте ки инсонро таъриф мекунӣ, ӯ намехоҳад чӣ хеле ки назди оҳангар меравӣ, оҳангар кор карда истодааст, гарчанде кор намекунӣ, аммо бӯи дуд менишинад, аммо таъсирашро мерасонад ки шояд пагоҳ ба мои хел нишаста гап занам ё дар кӯча ё ҳар ҳолате ки ҳаст. ин чизҳо ман бояд эътибор надиҳам, чунки аз мақсад вобаста аст. баъдан нафароне ҳастанд ки барои шӯҳрат мекунанд, ё баъдан аз мо мепурсанд ки чӣ кор кунем ба монанди шумо ҳамин гуна шавем. ва ман мепурсам ки мақсад аз он чист. ман ростӣ мисол мақсад он аст ки яке барои обрӯй мекунад, дигаре барои дигаронро ҷалб кардан мекунад, сеюме танҳо барои Парвардигор мекунад. аммо ман дар кадомеш ҳастам, ин мардум худаш бигзор интихоб кунад. бале. яке аз он видеоҳо, яке аз он паҳномаҳое ки то ба имрӯз шумо ба навор гирифтеду пешкаши ҳаводорону мардум кардед, кадоме аз ин видеоҳо, кадоме аз ин паҳномаҳо ҳамеша гирди забонатон аст? яъне аз байни ҳамин қадар видеоҳо. табассум кун, машав ғамгин, фақат шукри саломат кун. тасаллои дили худ кун, агар бадтинате ранҷонд, ба кунҷи хилвате бошу, худоро зикру тоат кун. агар ё хушк мағзе хушдимоғе обрӯят рехт, гуноҳатро худо резад, машав ғамгин, ибодат кун. акай Диловар, то ба имрӯз чанд то аз паҳномаҳои шумо, аз видеороликҳои шумо дастраси мардум гаштанд? Чанд то? ростӣ гап намедонам. бошад ки зиёда аз 100 то? аз 1000 то? на, он чӣ медонам шояд аз 200 зиёд бошад, аммо ин маънӣ онро надорад вақте ки як ҳофиз як албом мебарорад, дар як албомаш 16 суруд бошад, аниқ медонем ки аз онҳо як ё ду сурудаш он ҳофизро машҳур мекунад. ҳатман дар дохилаш ҳаст мавзӯъҳое ки намахадам. аммо видеоҳое ки байни мардум шинохта кард моро, видео якум шукркун буд. шукркун ки тамоми байни мардуми форсизабон, тамоми форсизабонҳое ки дар кадом гӯшаву каноре набуданд, чӣ форсизабонҳои Афғонистон, чӣ форсизабонҳои Узбекистон, чӣ форсизабонҳои Покистон, чӣ форсизабонҳои Эрон, ҳар куҷо ки аст, гумон мекунам худи ҳамин тамоми дунёро фаро гирифт. шукр кун. кори душвори ту орзуи ҳар як бекорче аст. фарзанди шӯх гапногӯшкуни ту орзуи ҳар як бефарзанд аст. кулбаи хурдакак хонаи майдаи ту орзуи ҳар як бехона аст. камакак пуле ки дорӣ
آرزوی هر یک قرضداری است. جمعه مبارک پرچه شعری بود. حتی دویمو با من خوشحالی هم میکردم که تو سروزیران، تو حتی سایت های مشهوری با نفوذی فارسی زبان ها خیلی دیگر کشورها میماندن. حتی با من ارسال میکردم میگفتم ببین که سرفوزیر فلان کشوری که نکمش مثل 80 میلیون فارسی زبان است، در همون جا در وی شخصیش ویدیوی تو را مانده است. خیلی با ما گفتیم زیاد هستن. عموما چون گفتیم هر چی که از نیت وابسته است، هر چی که برای مردم کردی، مردم خودش انتخابات میکند. در بهترین روز قرار داریم. هم هفته آخری کاری است و هم روز عبادت است. جمعه مبارک. ای جمعه مبارک، ای جمعه عبادت، دست نیاز دارم بر حاکم سعادت. خدایا در این لحظه های مبارک روز جمعه همه بیماران را شفا، همه زندانیان را رها، همه مردان را غیرت، همه زنان را عفت. و شاید به شما زنگ زده از خطاهای صادر کردهشان و تا به اصلاح شویشان خبر دادند. بودند چنین لحظه ها یا نه؟ هستند، بنیاد زیاد هستند. اما من خرسند هستم که مردم باور میکند معمایش را میگویند. اما غمگین از آن هستم که من نمیتوانم در نامه هر یکی آنها جواب بدیم. زیرا من حالت‌های شده است که اکثریت مردم از ما خفه هم شدن. من میفهممشان، چون که آنها جهان خودشان را دارند. اما نمیدونند که من غیر از این کارم با هزار یک کار دیگر دارم. این طرف و اون طرف زندگی دارم. برای همون خیلی زیاد است و کوشش کرده ایستادیم که تا همه آنها را جواب گردانیم و قانع کنیم. این رو من گفتنی هم نیستم، چون پروردگار میداند و خود اون انسان ها میداند. یک سخن میتواند انسان رو دیگر کند و دو چند قوه بدهد. وقتی پدر و پسر کوه میبرویند، پسر خردکک بود خسته میشود، بعد گریه میکند، دیگه پدر مرا روی کتفان گیر. بخشش میگه پدر مرا روی کتفانت گیر. پدر خسته بود، نمیتوانست، اما یک شخچه میشکند و پسرش میگه من بچم این اسبچه توست. همون پسرکی که خسته بود گریه میکرد نمیفرامد، همون رو نشسته چوه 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 گویون دو چند قوه گرفت و فرامد. کاری ما هم همین است که بعضا حالتون میشود که یک سخن، یک نمایشنامه کوتاهی که میکنیم انسان رو دیگر میکنند، قوه میدهد، دوباره با زندگی محبتش رو میکنند. زیرا اکثریت بیشتر مردم زنگ نمیزنن و میگوید که دلوار من توی دوران بیا یک جای خصوصی، دلوار بیا یک جای او زندگی بیا. هر باره که یک مصیبت شد میفرد باید زنگ میزنه چیکار کنم؟ یه چیزی بگو که دلم تسکین شود. بله. و یک نفر زن، یک نفر جوان دختر در سامانه اویلا به من نوشته است که شبنم طاهرزاده حتما به دلوار رسانید که اگر مبادا من به او پیشنهاد کنم زیارت خانه خدا را، یعنی کعبة الله را، و از حساب خودم، آیا دلوار این را قبول میکند یا نه؟ سوال دشوار؟ نه، سوال دشوار نیست است. بعداً آدم خوشحال میشود از یک طرف که وقتی کسی احترامت میکند و دست دراز میکند. دیروز در یک جانور میگرفتیم، یک موی سفید نورانی بود، بنهایت نورانی بود، نشسته بود. وقتی که ما آب میگرفتیم بعد ناگه چشمم افتید. گفتم بابا آیا با شما هم آب بگیرم؟ حادثه دیروزه بود در همین باغ بوتانیکی نوار گرفته صورت. نگاه کرد و گفت خوب. وقتی که من آب گرفته دادم گفت بچه‌ام اصلا من آب نوشیدنی هم نبودم، یا که از سر و لباسی داشت او یگان وی نبود. گفت که با اون خاطری که تو خواستی خیر کنی
хайри ту қабул шавад гуфта ман инро қабул мекунам. гумон мекунам ки аз ин ҷавоби болотар дигар нест. бале, фақат барои қабул шудани хайри ҳамон нафар, яъне ҳозира касеро гап зада намешавад, ҳама хафа мешавад. ба ин хотир мо дар сухан баъзеҳо гуфта истифода мебарем. шуморо аз хурд то ба бузург ҳурмат мекунанд, дӯст медоранд, пандҳоятонро гӯш мекунанд ва барои соҳиб шудани дили мардуми тоҷик, яъне мардуми форсизабон, наметавонем танҳо тоҷикон гӯем, мардуми форсизабон, Диловар пеши худ чӣ мақсад гузошта буд? аслан ҳар шахсе ки бо нуфуз аст, чӣ раиси ҷумҳур аст, чӣ раиси корхона аст, чӣ ягон бизнесмен аст, чӣ ҳар нафаре ки байни омма вай аст, бештарашро бинед ки яке тасодуф ба ягон амале ки, яъне ки ҳар коре ки ҳиммат кардӣ, бибинӣ ки мерасӣ. ман умуман фикри ин чиро надоштам. боз мегӯям, ростӣ худо шоҳид аст. фақат ба хотири мардум кор кардам. фақат ба хотири мардум кор кардам. ҷош омадааст, ман инро аз рӯи ваи ҳам намегӯям. ман ҷош омадааст ки рӯзҳову дурӯз серӯзу баъдан нафаро мегӯянд ки барои пул кор кунӣ мекунӣ дигар чиз. худо шоҳид аст, ман ду рӯзу се рӯз ҳатто фақат нони қоқ ҳам мехӯрдем ё чӣ рӯзҳоро масалан паси сар намекардем. ба ман дӯстонам мегуфтанд ки чӣ фоида аст аз ҳамин наворҳои ту ки мекунӣ ё ҳар чиз. кардем омадем, пеши ҳеҷ кас сархан накардем, чун медонем ки тамоми бузургоне ки буданд то имрӯз ҳамаш зери шиканҷаву азобу ҳеҷ кадоме талаби дунёву давлат намекард. инро инсоне дарк мекунад ки муҳаббати дунёро барояш хат кашидааст. ҳар чӣ меояд аз ҷониби Парвардигор меояд. обрӯро Парвардигор медиҳад ва ман аз ӯ медонам. ба монанди мо сухангӯ хело зиёд аст. аммо ман намедонам ҳар чӣ ки ҳаст мардум бовар дораду мардум, ман надидам касе мегӯяд ки хай садои хуб дорӣ, касе мегӯяд ки ё шояд ки ту метавонӣ ба мардум ҳамон чиро расонидан. ба монанде ки ошпазро мисол овардем, биринҷ ҳамон биринҷу гӯшт ҳамон гӯшт, аммо ҳар кас ки пазад маззаш гуногун мешавад. баҳси зиёд аст, ҳамон ҷавоби ман ҳам душвортар аст атрофи. беҳтарин ва дар охир сухани таманниётиро мехоҳам ки аз забони Диловар Сафаров бо як пандномаи хеле ҳам хуб, хеле ҳам ҷолиб. акнун мардум ҳама пандномаҳои моро гӯш карданд. то имрӯз мо барои мардум хизмат кардем, гарчанде як нуқта ҳам бошад. ман панднома намегӯям, аммо акнун мегӯям ки мардум дар ҳаққи мо дуо кунанд. ҳар тамошобине ки агар ки як таманниёти неке ки нисбати мо кунад, инсон бо дуо месавзад. танҳо ҳаминро. яъне хоҳиши Диловар фақат як каф дуо. беҳтарин акнун инҳо барои ман таманниёт кунанд, чун дар ҳар барнома мо дили онҳоро мебардоштем, барои онҳо кор мекардем. акнун инҳо барои мо таманниёт кунанд. акай Диловар, ба шумо дар кору фаъолиятатон муваффақият ва бошад ки ҳамин пандномаҳои шумо боз ҳам зиёдтар гарданд, то ин ки зиндагии мардуми тоҷик, зиндагии мардуми форсизабон бо шунидани пандномаҳои шумо дигаргун шавад ва як беҳбудӣ дар зиндагии оилавии онҳо, дар зиндагии шахсии онҳо дида шавад. ва боқӣ саломат бошед ки вақти худро дариқ надоштед. дору талх аст, касе намехоҳад, аммо фоида дорад. пешакӣ бахшиш мепурсам. эҳтиёт ба чӣ хотир гуфтам? эҳтиёт ба он хотир гуфтам ки аз баъзан ҳофизу ҳофизаҳо, аз баъзан блогерҳои фаҷ, аз баъзан баррандаҳову продюсерҳо, аз баъзани дигар
умуман ҳама нафароне ки дар ин соҳа ҳастанд ҳозир мардумро ба каҷӣ мебаранд. инҳо моро аз маданияту фарҳангу дин дур месозанд. агар мо сатили об, фақири обро ба рӯи битон, ба рӯе ки сахт аст чош бидием, чизе намешавад. аммо бо мех як сурохӣ кунем, чак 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 чакида чакида битонро шикоф мекунад. аз ана ҳамин битарсед. инҳо чакида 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 моро аз фарҳангу маданияту либоспӯшиву дигар чиз, баъзан моделҳошу дур мекунанд. чун гуфтем медонем сахт мерасад, аммо мо ҳам сахт мерасад барои миллату барои фарҳангу маданияту дин дилмон месӯзад ки оҳиста оҳиста инҳо моро мебаранд. фаромӯш накунед,